дар сардхонаҳои матлуботи вилояти Суғд 500 тонна маводи Ниёзи Аввал захира шудааст. Тибқи иттилоъи раиси раёсати матлуботи вилояти Суғд Иброҳимхон Мутуллозода дар ихтиёри матлуботи вилоят 2 адад сардхона мавҷуд аст. айни замон нақшаи захиракунии маҳсулоти кишоварзӣ 95% иҷро шудааст. нисбат ба соли 2020 зиёда аз 170 тонна маҳсулоти Ниёзи Аввал захира шудааст. дар сардхонаҳои шаҳри Исфара бо ғунҷоиши 350 тонна ва дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бошад дар ҳаҷми 250 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳам мевагӣ захира мешавад. ҷамъоварӣ ва захиракунии маҳсулот аз моҳи октябр оғоз шуда то моҳи ноябр идома меёбад. мо дар доираи ҳамин қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин нақшаи таърихи Суғд Тоҷикматлубот ва инчунин супориши мақомоти иҷрои ҳукумати давлати вилояти Суғд муҳтарам Раҷабои Аҳмадзода ҳар сол дар доираи вазифаҳои худамо маҳсулотҳои кишоварзӣ ва дигар маҳсулотҳои мансуб ба озуқавариро ба амборҳо ва инчунин ба сардхонаҳо аз моҳи октябр аз аввалҳои моҳи октябр то 10 ноябри соли ҷорӣ мо захира намуда ба зимистони гӯё ки соли 2020-21 омодагӣ мебинем. Иброҳимхон Мутуллозода раиси раёсати матлуботи вилояти Суғд зимни суҳбат гуфт ки солҳои пеш маҳсулот аз хориҷи кишвар дастрас ва захира мешуд. айни замон дар сардхонаҳо танҳо маҳсулот аз деҳқонон харидорӣ гардида ба монанди картошка, сабзӣ, пиёз захира шудааст. хеле ки нақшаи таърихи мо ҳаст, мо ба пуррагӣ омода ҳастем. ман ба боварӣ том гуфта метавонам ки мардуми шарифи вилояти мо умуман дар маҷмӯи мардуми шарифи Тоҷикистон ба фикри ман аз маҳсулотҳои кишоварзӣ ва дигар маҳсулотҳое ки мансуб аст ба озуқа ба фикрам танқисӣ намекашанд, барои ки имсол истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ нисбати солҳои пешина анча беҳтар аст. кишоварзони вилояти Суғд соли ҷорӣ дар майдони 24812 гектар зироатҳои кишоварзӣ киш намуданд. ин нишондод нисбат ба соли гузашта 1400 гектар зиёд аст. Абдуазиз Маҳмудзода муовини сардори сарраёсати кишоварзии вилояти Суғд мегӯяд ки имсол дар майдони зиёда аз 9000 гектар кишти шолӣ гузаронида шуда, аз он зиёда аз 10000 тонна шолӣ ҷамъоварӣ шудааст. аз ҷумла барои самаранок оқилона истифода бурдани заминҳои корими обӣ аз як замин гирифтани дӯстии ҳосил пешбинӣ гардида буд ки дар майдони 18450 гектар мо кишти такрорӣ гузаронем ва ба ҳолати 1 сентябр ки ҷамъбасти кишти такрорӣ мебошад мувофиқи хоҷигоҳи деҳқонии кишоварзӣ дар майдони 19358 гектар гузарон шуда дурномаи пешбинӣ шуда барзиёд иҷро кард шуд. албатта дар кишти такрорӣ бештар инҷоя ҳисоб гирифт ки дар фаслҳои травмо зимистон аввали бор барои захира кардани маводи ҳамин хӯрокворӣ инҷо сабзавотиҳо бештар киш кардем ки инҷо дохил мешавад. мана сабзи ҳаст, турб ҳаст, шалғам ҳаст, инҷо бодарин хай рӯзмарра мехӯранд, истеъмол мекунанд. бодарин ғалладонигоҳ ба монанду мошу либиё. ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе ва якшанбе дар шаҳрҳои Бӯстон, Гулистон, Истиқлол ва назди бинои театри Камоли Хуҷандӣ шаҳри Хуҷанд ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ гузаронида мешавад. дар ин ҷо нархҳои маҳсулоти хоҷагии қишлоқ нисбатан аз бозор арзонтар аст. шаҳрвандон барои зимистонгузронии худ маҳсулоти лозимаро аз ин ҷо харидорӣ карда метавонанд. гузориши Насиб Ҷонабиев ва Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоъотии хабар.